ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Бародаро, як бор дига хуш омадед. дар навори имрӯза гап мезанем мисли ҳар вақта дар бораи 13 мошини фурӯшӣ аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. мошинои хубанд, нархҳои дастрасанд. нархҳои имрӯза бародаро сар мешавад аз 10 000 сомон. фақат навора то охира тамошо кун, лайкзора фаромӯш накун. шахсоне ки меҳмонанд ҳатман об нашавем бародаро, ва шахсоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. имо WhatsApp ҳастад, дар ин рақамҳо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгиритон. зинда бошем бародаро. фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. навори имзаро бародаро сар мекунем аз Audi A100 ки соли барориш 1992 солай. авио мотор бошад 2 литрай. сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш автомат. мошин гуфтаи гази бензинаш кор мекунад, ягон дард надора мотор, ҳуҷҷатош 1 сола ҳастай, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест бародаро. мошина ин ҳол дар ноҳияи Рашт қарор дорад. 28 000 сомон мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 158 000 рубл мешавад. харидора неқушофтай бо муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти фураваниқтар бародаро, марҳамат дар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Nissan Sefiro соли барориш 1998 сол. авио мотор бошад 2.0 литр. сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш автомат. мошина гуфтаи ҳолаташ беҳтаринай, 4 баллони 90% дорад, фурӯхта мешавад фавран. айн ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб 23 000 сомон бародаро соҳиби мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 129 000 рубл мешавад. харидора неқушофта биёед айпеш бо арзон мешавад. барои маълумоти пураваниқтара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкзора фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. Hyundai Starex соли барориш 2000 сол. кузофи минивен. авио мотор бошад 2.0 литр. сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама ҷур гуфтаи навай фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. 35 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 197 000 рубл мешавад. харидора неқушофтай муомила мекунем, бо арзон мешавад. варианти алиширам ҳастай, агар дошта бошем гуфтай пешниҳод кунем, мебинем, гапзанон мекунем. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra A соли барориш 1995 сол. кузов седан. авио мотор бошад 1.6 литр. сӯзишворӣ бошад гази бензин, коробкаш механика. мошин гуфтаи ҳама документош ҳастай, састаниш созай, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай. мошина ин ҳол дар шаҳри Бохтар қарор дорад. 25 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 141 000 рубл мешавад. харидора неқушофтай бо муомила дорад, биёед айпеш гапзанон мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пураваниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1997 сол. кузофи универсал. авио мотор бошад 1.6 литр. сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, губкават кардагай, рамаш варид надорад, документ дора, мошин расход надорад. хулоса гуфтай фурӯхта мешавад. айни ҳол дар ноҳияи Фархор мошин бародаро қарор дорад. 33 000 сомон нархш карда, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 186 000 рубл мешавад. харидора неқушофтай бо муомила мешавад. варианти алиширам ҳастай. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Nissan Sefiro соли барориш 1999 сол. авио мотор бошад 2.0 литр. сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробкаш автомат. мошина гуфтаи краскаша нав кардагием, гази бензин ҳардаш 100% кор мекунад, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 26 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 146 000 рубл мешавад. харидора неқушофтай марҳамат занг занем, биёед айпеш гапзанон мекунем. мошин алиш намешавад, фақат фурӯхта мешавад. барои маълумоти иловагӣ марҳамат бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
Daewoo Nexi соли барориш 96 сол. Объем мотор боша 1.6 литр. Сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. Мошинча нахадуя мега фақат нарушка кор дора. Ҳуҷҷатошам бучидага фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависонагӣ нест. Мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 10,000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 56,000 рубл мешавад. харидор неқошофтай бо муомила дора, арзон мекунемша. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra J соли барориш 98 сол. Кузуфи хетчбек. Объем мотор боша 1.6 литр. Сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошини гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора соҳибаш. ҳуҷҷатош аз 21.06.2020 кардага як сола бе проблема камбудӣ надора фурӯхта мешава. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест бародарон. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 37500 сомон мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 211000 рубл мешава. харидор неқошофтай бо муомила дора, арзон мекунемша. савдо дар пеши мошин мешава фақат. барои маълумоти бештар марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Leganze соли барориш 98 сол. Объем мотор боша 1.8 литр. Сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. срочно пул дар кӯрай фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Хуҷандаи бародаро 12000 сомон мошина нарх кардаи соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 67000 рубл мешава. харидор неқошофтай бо муомила мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. BMW 3 серия соли барориш 99 сол. объем мотор боша 2.0 литр. сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш автомат. мошина мега соҳибаш бародаро тенҷа мешинем фақат ҳеш мекунем. мотор M54, коробкаш навай. ҳайвагон нав задагӣ фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависондагӣ нест. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора. 46500 сомон нархш кардаи мошина, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 262000 рубл мешава. харидор неқошофтай бо муомила мекунем, арзон мешава. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra соли барориш 95 сол. объем мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробкаш механика. мошина гуфта хадавоиша нав кардагем, мотор нав, ранги соат кор мекунад, 100% акклиматори нав дора, краскашам созай, срочно фурӯхта мешава. маълумоти бештар нависондагӣ нест бародар. мошина ин ҳол дар ноҳияи шаҳри нав қарор дора. 21000 сомон мошина нарх карда, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 118000 рубл мешава. харидор неқошофтай бо муомила мекунем, арзон мешава. срочно фурӯшай гуфтай фақат шахсони харидори аниқ занг занед, беҳуда занг назанед. марҳамат бародаро, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 95 сол. кузов седан. объем мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошина гуфта нав краска кардагем, тоза, чашкош, пеши қафош тоза, камбудӣ надора фурӯхта мешава. айни ҳол қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 28000 сомон нархш кардаи соҳибаш мошина, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 158000 рубл мешава. харидор неқошофтай биёин ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешава. барои маълумоти иловагӣ марҳамат бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra J соли барориш 2006 сол. объем мотор боша 1.4 литр. сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошина гуфта ҳолаташ беҳтарина, 4 балони нав дора, акклиматори нав задагай, камбудӣ надора, мошин кам гаштагай, гази евро 4 задагай фурӯхта мешава. айни ҳол бародарон мошин дар ноҳияи Исаравшан қарор дора, 42000 сомон нархш карда, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 237000 рубл мешава. харидор неқошофтай бо муомила мекунем, арзон мешава. варианти алиширам ҳасаифта агар дошта бошем пешниҳод кунем, мебинем гапзанон мекунем. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мерасад. Раҳмат ки навро то охир тамошо кардем. Зинда бошем бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. мо кӯшиш мекунем ки наврҳои нав ба нав ҳар рӯза пешкаш шумо гардонем. То наврҳои оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.